Расман муҳориба дар вазни 57 килограмми ACA байни варзигари тоҷик Осимхон Раҳмонов бо рекорди 13.4 ва варзигар аз Русия Астемир Нагоев бо рекорди 7.0 рӯзи 24 декабр дар турнири ACA 168. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. Тобови ҷангвари вазни сабуки UFC Дастин Порие гуфт ки барои чорум муҳориба зидди Конор Макгрегор розӣ аст. фикр мекунем ки мо барои чорум муҳориба розӣ мешавам ва кӯшиш мекунем ки даҳони ӯро маҳкам кунем. лекин ҳатто агар ки мо ӯро шикаст диҳам ҳам, боварӣ надорем ки ӯ лақиданро бас мекунад. барои ҳамин мебинем ки чӣ гап мешавад. оё муҳорибаи ӯро зидди Чендлер расман эълон кардан ё не? ростӣ ман намедонам ки онҳо муҳориба мегузаронанд ё не. лекин фикр мекунам ки муҳорибаи чоруми мо муҳорибаи хеле калон мешавад. ҳозир ҳисоби мо 2-1 ба фоидаи ман аст ва ман ягон сабаб барои чорум муҳорибаро намебинам. лекин агар ки ин муҳориба баргузор гардад, пас муҳорибаи калон мешавад, гуфтааст Порие. хотиррасон мекунем ки Дастин Порие охирон муҳорибаи худро зидди Ҷастин Гейҷ гузаронида буд ва бо тариқи нокаут шикаст хӯрда буд. ана Конор Макгрегор бошад, пас ӯ дар охирон муҳорибаи худ зидди Порие шикаст хӯрда буд ва акнун аз рӯи овозаҳо Макгрегор мобайнҳои соли 2024 баргаштан мехоҳад ва ӯ ҳатто тамринҳои худро оғоз кардааст, лекин зидди ки ӯ меҷангад ҳозирашда маълум нест. чемпиони нави Беллатор дар вазни 61 кг Патчи Микс дар саҳифаи твиттери худ рӯйхати ҳамаи рақибони шикастдодаашро гузошта чунин суханҳо навишт. одамо намефаҳманд ки чӣ қадар ман ҷангвари хатарнокам. ягон кас дар вазни 61 кг муҳорибаҳоро ба монанди ман ба анҷом намерасонад, навиштааст Микс. ва дар ин суханҳои чемпион ҷангвари бебохти тоҷик Сарварҷон Ҳомидов ҷавоб дода чунин суханҳо навишт. эҳтиром, ту ҷангвар ва чемпиони беҳтаринӣ, аммо рӯзе мерасад ки ман туро шикаст медиҳам, навиштааст Ҳомидов. хотиррасон мекунем ки Патчи Микс рекорди 19-1 дорад ва ӯ 15 ғалабаи худро фавран ба даст овардааст. ана дар охирон муҳорибаи худ бошад чемпион Серхио Петизро шикаст дода чемпиони нави вазни 61 кг Беллатор шуд. ана оиди Сарварҷон Ҳомидов бошад, пас ӯ рекорди бебох 15-0 дорад ва ӯ дар ташкилоти Беллатор аллакай 2 муҳориба гузаронида дар ҳар дуяш фавран ғолиб шудааст. ҳамчунин ногуфта намонад ки шаби гузашта ташкилоти PFL ташкилоти Беллаторро харид, лекин Беллатор бренди худро пеш бурдан мегирад ва соли оянда онҳо ният доранд ки муҳорибаҳо зидди ҷангварони Беллатор ва PFL ташкил кунанд. топови ҷангвари вазни миёнаи UFC Ҳамзат Чимаев бо чемпиони нави вазни ним вазнин Алекс Перейра ҷангидан мехоҳад ва ӯ шаби гузашта ба Дана Вайт муроҷиат карда чунин суханҳо навишт. Дана Вайт, иҷозат деҳ ки ман ӯро шиканам, навиштааст Чимаев. вай ин суханҳои Ҳамзатро ба чемпион расонданд ва чемпион дар ҷавоб чунин суханҳо гуфт. ӯ бисёр гап мезанад, лекин ӯ ҳақ надорад ки муваффақияти дигар касро ба худ гирад. ман дар 2 вазни UFC чемпион шудам. ана ӯ бошад чӣ гуна ки проспекти UFC буд ҳамон гуна мондааст. оё маблағи калонро бо дастоварҳои ман баробар карда мешавад? оё ту маҳз ҳамин чизро мехостӣ вақте ки ба UFC омадӣ? боварӣ дорам ки ин гуна нест. ҳар касе ки ба UFC меояд чемпион шудан мехоҳад. аммо ту Чимаев чемпион нестӣ, гуфтааст Перейра. дӯстон, дар ҳақиқат Чимаев ба UFC хеле дурахшон ва бо сару садоҳои баланд омад, лекин ӯ ҳоло ҳам барои унвон ҷангидагӣ нест, дар ҳоле ки Перейра аллакай 3 маротиба барои унвон ҷангида дар 2 вазни UFC чемпион шудааст. ва аз ҳама аҷиб ин аст ки Перейра баъди Чимаев ба UFC омада буд. ҳамзат моҳи июли соли 2020 ба UFC омад. ана Перейра бошад моҳи ноябри соли 2021 ва дастоварҳои онҳо хеле фарқ мекунад ва ман фикр мекунам ки ҳамзат бояд кӯшиш кунад ки муҳорибаи навбатии худро барои камарбанд гузаронад. ба фикри шумо чӣ дӯстон? метавонем фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонобуду сарбаланд бошен.